дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмонии мо тими ҳамадон ширкат дорад. бо ин гурӯҳ шумо ошно ҳастед ва ин гурӯҳ бозии чандуми худро дар мавсими нав баргузор мекунад. хуб, ва умедворам ки имрӯз ҳам як бозии хубро ба намоиш хоҳанд гузошт. ман пештар аз он ки шуморо муаррифӣ кунам, қоидаҳои асосии бозиро ёдрас мешавам ки барои ҷавобҳо, барои фикр кардан 1 дақиқа вақт ҷудо мешавад ва дар ин фосила шумо бояд ҷавоби дуруста пайдо кунед ва пешниҳод кунед. ҳамон ҷавоберо ки капитани команда гуфт ва ҳамон нафар ҷавоби ҳамон нафарро мо қабул мекунем. ҷавоб баъди қабул шудан иваз намешавад. хуб, вариантҳоро пешниҳод накунед, фақат ҷавоби мувофиқ, ҷавобе ки ба назартон муҳим асту дуруст аст, ҳамон ҷавобро пешниҳод мекунед. ва қоидаи аз ҳам асосии ин бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд, мисли он ки ҳамеша дар интеллект шоу ҳамин гуна буд. имрӯз дар ҳайати тими ҳамадон ширкат дорад Асадулло Раҳимов, Рамазон Назаров, Сорбон Исломзода, Олимшоҳ Ҷумъазод ва сардори даста Муҳаммадрафеи Авазхон. хуб бачаҳо, барои шумо муваффақият орзу мекунам. қоидаҳои бозиро шумо аллакай медонед. марҳамат, даври аввал шурӯъ мешавад. рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 5, таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ҳамин гуна мардумро дар кӯчаҳои Марокко ҳамеша дидан мумкин аст. ҳамаи онҳо яъне сумкаҳое доранд ки ё борхалтаҳое доранд ки аз пӯст тайёр шудаанд. ин гурӯҳи мардум ба чӣ кор машғуланд? дар кӯчаҳои Марокко ин гурӯҳи мардум ба чӣ кор машғуланд? марҳамат, саволи аввал буд. умедворам ки душвор нест, фаҳмо аст. марҳамат, фикр кунед. дар ҳамин сумкаро асосан дар кӯчаҳои шаҳр ҷугиё мегардон мисол талмандо ина кадом номи пӯстам ба дар назар гирифтан дар кишвари африқоӣ аст. Марокко пойтахташ Рабат. чӣ шуда метавонад инҷа масалан сумкаро ҷугӣ мегардонад бо ин ки не анам пӯсти ман имена пӯст ай пӯсти чӣ не инҷа мақсад нест ки имена пӯсти чӣ мегӯяд ки барои чӣ мегардонад, аммо вазифашон чӣ буд, барои чӣ сумкаро мегирифтан мегаштан, чӣ кор мекардам бо чӣ будам мегӯям. ҳамин занҳои бачаҳои ёшдор шуда наметавонад хел барои ин ки сумкашон аз ҳамон пӯст гирифта мақсад мегардониданд. чӣ хеле ки озик яъне кӯдакон тифлошона як варианти тифлошона бардоштан. як варианти дига мисол равон талбандо боша. ина варианти талбандо ҳам дуруст бояд қавсонам боша, бояд талбанда набоша. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? муҳтарам роҳиб, ба ин савол Олимҷон Ҷумъазод ҷавоб медиҳад. марҳамат. ман ҳаминҷа ҳамин ду намуди одамо шуда метавонанд ки яке ҳамон занҳое ки кӯдаки ёш доранд бо ҳамон сумка, мақсад кӯдаки хурдсоли худро бо ҳамон сумкаҳо бардошта мегарданд. ва инчунин бо як варианти дига ба ҳамин гурӯҳ мулоҳиза кардем ки шояд ин ҳамон талбандаҳо бошанд, ҷугиҳо. хуб, бо он борхалтаи чармӣ чӣ кор мекунанд? ҳаминҷа мо ба нофаҳмо шуд ки ҳамин пӯсти чӣ бошад, кадом намуди пӯст бошад. ина
камакак баттар мефаҳмен, ҳеҷ мушкил надорад. شاید خشانم ماما шумо фақат ҷавобро пешниҳод кунед ки кадом ҷавоб аст. کهنه خر بگم کهنه خر بود масалан агар гӯем ки ин пӯсти буз аст ё гӯсфанд аст ё гов аст, чизеро тағйир медиҳад? بله чӣ ба ёдатон меояд? شاید وہ همون پوسته همون حیوانا را бале, акнун вақте савол пешниҳод мешавад, он чӣ ки дар савол гуфта нашудааст, ин ба иродаву идроку ба фаҳмишу дарки худатон вобаста аст ки ҳамин вариантҳоро ҳам шумо баррасӣ кунед ки чӣ буда метавонад. агар масалан дар савол ҳамаи онро мо мушаххасу муфассал ё ки баён кунем, шавқовар намешавад. درست хуб, маромад, ҷавоби шумо чи аст? дар ҳамин пӯст аст, ҳамин ҷавоби мо пӯст аст. پوست میخرن барои шахсе ки барои кӯдаки ёшона масад дар ҳамон чи шояд шумо кӯдаки хурдсол гуфтанӣ бошед. шояд. кӯдаки хурдсолро дар он нигоҳ медоштанд, ҳамин тавр? бале. хуб, ин ҷавоб қабул аст. Марокко чӣ хел давлат аст? دولت آفریقایی پایتخت شهر رباط хуб, чӣ хел давлат аст? хунук аст, гарм аст, чӣ аст? гарм аст. جنوبی رو یک وریانت دیگه با аллакай ҳисоб дигар шуд, шумо вариантотонро пешниҳод карден, оли як дақиқа истен, метавонед баъд пешниҳод кунед. ҷавобе ки шумо пешниҳод карден варианти нодуруст буд. шумо чӣ вариант доштед? محترم روی من وریانتی داشتم که اگر دولتی گرم باشد برای شاید که از پوست استفاده می بردن وقتی که آب رو در داخل آن نگاه می دوختن مثال آب گرم نمیشید. آفرین، آفرین، این گروه آب فروشان هستند. همین جواب اگر پیشنهاد میکردین کاملا درست بود. خب از این رو وقتی که سوال پیشنهاد میشد تمامی پهلوها شما بررسی کنین، دیدید شما جواب درست هم میدونستین ولی پیشنهاد نکردید. سوالی رقم 4. توجه کنید با سوال. таври маъмул мардуми Испания рӯзҳои иду ҷашнҳо кӯшиш мекунанд ки ба аёдати ҳамдигар бираванд, ҳамдигарро хабар бигиранд. яке аз ҳамин гуна ҷашнҳо ба рӯзи гиромидошти хотираи Сервантес рост меояд ва дар ин ҷашн низ онҳо ҳамдигарбинӣ мекунанд, ба ҳамдигар тӯҳфа тақдим мекунанд. хуб, ва агар муқоиса кунем, ҳамон рӯз дар ҳамон ҷашн онҳо бо як мисраи абдураҳмони ҷомӣ комилан розӣ ҳастанд. шумо гӯед ки ин чӣ ҷашн аст, чӣ кор мекунанд мардуми Испания дар ин ҷашн? ва абдураҳмони ҷомӣ, мавлоно абдураҳмони ҷомӣ дар ин самт чӣ дахл дорад? маромад, як дақиқа вақт фикр кунед. بگین چیزی با عیادت یکدیگر میرفتن که با همون یک شعری همون شوی روزی هم مثال همون قطعی و گفتهای همون مثال چی میکنه؟ شعر وقتی من حافظه به دردوار شده به دردوار روزگار دیگر از اون خورانه این اسدی است. اسدی ها؟ عبدالرحمن جامی. عبدالرحمن جامی چی وای داشته از آن درباره کتاب های میکردن مثال دانش دو شعر گفتی سه یک شعر میگم نه در اسپانیا چیکار میکنم کجا میرفتم؟ عیادت کجا میره خونه یکدیگر در وقت عید بیمارای کلانسورای مقصد که زیارت میکنن با چی میشه؟
عبدالرحمن جامی چی هست؟ سرودار باغرستان داره، دوران داره، چی داره؟ و مصرع شعرش میگه او در موز در خبرگیری میرفتم. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд, марҳамат сардори даста, кӣ ҷавоб медиҳад? محترم راوی یک کمتر اگر امکانیت باشه روشنی میانداختید. شاید همون عیادت بیماران میرفتن یا که در عموم به عیادت یکدیگر؟ рӯзи иду ҷашнҳо ба дидорбинии ҳамдигар мерафтанд, мешитанд, суҳбат мекарданд, чой менӯшиданд, қаҳва менӯшиданд. ما همون سخن استاد عبدالرحمن جامی را گفته نمیتوانیم حاضر، لیکن شاید همون در همون شعری که از استاد عبدالرحمن جامی است شاید درباره همون دوستی و یا که فراموشی. инҷо мо нагуфтем ки сухани мавлоно ҷомиро баён кунед. савол дигар хел буд ку? بله با سخنان همین راضی هستند آنها یعنی. бале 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 бале. чӣ ҷашн буд он? чӣ кор мекарданд ки дар доираи он ба як андешаи мавлоно ҷомӣ розӣ буданд дар он рӯз? марҳамат, чӣ аст ҷавоби шумо? شاید درباره یگان دانش علم. чӣ ҷашн аст ин ки гуфтем ки бахшида ба гиромидошти сервантес аст ва ки аст ин сервантес? نه بررسی درباره‌اش نمیدونیم. как мушкилтар аст агар масалан дар бораи ҳад дигар тахмин мекунед. марҳамат, чӣ аст ҷавоби шумо? фикр мекунед ки чӣ ҷашн аст ин? мардуми испания чӣ кор мекунанд он рӯз? درباره مردم اسپانیا اگه معلومات داریم افشار چیکار میکنن؟ اروپا اساساً خب دقیقه اروپا اسپانیا پایتخت مادرید بسیارتر فوتبال بازی میکنند. های بازی فوتبال است. خب ҷавоби шумо این ҷашни чӣ аст? иди чӣ будааст? شاید با سلامتی یگان ورزش. با саломатӣ варзиш ягон иртибот дорад. شاید ҳамин ҷавоба қабул кунем? تخمین میخوای امین. хуб, тахмини ҷавоба қабул мекунем ва мефаҳмам ки савол камакак душвортар буд ба хотири он ки калид дар ҳамон калимаи сервантес буд. сервантес ҳамон калимаро агар ё ҳамин мафҳум агар шумо мешинохтед ин нафаро ё дар бораш маълумот медоштед, ҷавоби дурустам муайян карда метавонистед. хуб, ин рӯзи ки ҳамон рӯзи гиромидошти хотираи сервантес рӯзи тақдими китоб аст. мардум ба ҳамдигар китоб тақдим мекунанд ва ҳамон мисраи машҳур чи аст? аниси кунҷи танҳоӣ. офарин, аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст. аммо мо ба саҳифаи дигар мегузарем. саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар осорхонаи британия чанд нафар кормандони расман яъне штатӣ фаъолият мекунанд ки онҳо мисли дигар кормандон кӯмакпуливу намедонам мукофотпуливу ин чизоро шояд суроғ намекунанд, ҳамеша аз фаъолияти худ қаноатманд ҳастанд. шумо гӯед ки вазифаи онҳо дар ин осорхона аз чӣ иборат аст? як гурӯҳи кормандоне дар ин осорхона ҳастанд ки масалан як вақт дар ҳамин осорхонаи бритонӣ 6 кас буданд. 6 ҳамин гуна корманд буд. 6 ин гуна корманд хуб штатӣ фаъолият мекарданд, яъне корманди ғайриштатӣ набуданд, штатӣ фаъолият мекарданд ва
ягон вақт шояд шикоят ҳам намекардан, интизори чизе ҳам намебуданд, барои ки ҳамеша ҳолшон бисёр хуб буд ва онҳо қаноатманд буданд аз корашон. як рӯз кор меояд. хуб, шумо гӯед ки гап дар бораи кадом гурӯҳи кормандон меравад? маромад, як дақиқа вақт фикр кунед. ё мега ки ягон кас пули зиёдӣ талаб намекардан. охи як рӯз кор мекунад, шаб 5 рӯз дига отдих мекунад. Не, мега ки ба ҳамон пули коркардагӣ хичон қаноатманд буданд. Мақсад мисол дар инҷа шида метавон дар осорхона чӣ мешавад? Кор Киш як бор варианта. Масалан чизоеро мехаранд, ку мардум мехаранд. Мисол ай дига ҷо мехаранд, дар осорхон ба нархи гарон мегузоранд. Ҳамин сабаб не чизоеро меоранд мемонанд, мардум тамошо мекунанд. не ягон корро амала дар назар дорад. Гуфтеса ку пул талаб намекунад. шаш ами калимаи шаш чанд бор такрар шуд? Шояд и боша шояд. мақсад ки ён ки мумкин дар як рӯзи якшанбе ҳамо биёянд, мақсад ки кор кунанд раванд. Мумкин рӯз чӣ кор мекунанд? Тоза мекунанд рӯзи якшанбе. не, аммо ойлик хичон қаноатманд буданд ки ай мардум сумият зиёдӣ маблағе ки мегиранд дар як рӯзи якшанбе мерасонад шунанд, барои ҳамин шояд мумкин ҳамун тоза мекардаги ҳамунҷо бошанд. ин вариант мешавад. се вариант шуда. рӯзи санитарни як рӯз меояд, дар як моҳ 4 рӯз меояд, мақсад ойликша мегирад, дигар ӯ кори нигоҳ кунед, дигараш роҳбалат аст, дигараш мақсад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста. муҳтарам ровӣ, дар инҷа се вариант ҳозир пешниҳод шуд. ман ин вариантҳоро як бор агар имконият боша пешниҳод кунам. як тарафи сорбон вариант пешниҳод шуд ки шояд амо шахсоне бошанд ки аз мардум ба нархи арзон амо осор ягон чизои таърихиро харанд, дар осорхона ба нархи гарон гузоранд, мардум тамошо мекунанд, мисол пули зиёдтар ба даст меоранд. дуюм вариант 6 нафар амин маҳз именно 6 шояд ҳамон 6 нафаре бошанд ки як рӯзи кори худаш меояду гӯем аму 5 рӯз дигар рӯзи истироҳатӣ мешавад барои ӯ. баъд варианти сеюм 6 нафар шояд амун дар як рӯзи як рӯзи кор мешавад. хуб, савол чунин буд ки дар осорхонаи Британия якчанд корманд ҳаст, якчанд корманд ки онҳо шикоятам намекунанд, бисёр розӣ ҳастанд аз кори худшон. ва мо гуфтем ки вазифаи онҳо аз чӣ иборат аст? онҳо корманди штатӣ ҳастанд, кормандони штатӣ ҳастанд. вазифаи онҳо аз чӣ иборат аст? дар осорхона чӣ метавонад бошад? нигораҳо метавонанд бошанд. осорхона барои ҷои тамошо аст ку экспонатҳо, нигораҳо ҳастанд. онҳо ҳамон нигораҳоро чӣ кор мекарданд? ҳимоя мекарданд. хуб, яъне вазифаи онҳо аз чӣ иборат буд? аз ҳимоя кардани нигораҳо, экспонатҳо. гап дар бораи кадом гурӯҳи кормандон меравад? маромад, ман кӯшиш кардам ки ба шумо кӯмак кунам. нигораҳоро ки ҳимоя мекунад? охрана, муҳофиз. шояд шахсе ки унвонҷӯ мебошад. унвонҷӯ аст, яъне ходимони илмӣ ҳастанд. унвонҷӯ ҳамон ходими илмӣ. ҳамин тавр унвонҷӯҳо ин ҷоба қабул кунем. ҳамин ҷоба қабул кунем. хуб, қабул аст ин ҷавоб ва ҷавоби дуруст нест. мо инҷо дар морди он гуфтем ки онҳо шикоят ҳам намекунанд. барои чӣ? барои ки наметавонанд шикоят кунанд бечора. охи инҷо гап дар бораи гурбаҳо меравад ва онҳо нигораҳоро аз чиҳо ҳимоя мекунанд? аз мушҳо ҳимоя мекунанд, то нигораҳоро осеб нарасонанд, яъне ки вайрон накунанд. хуб, онҳо штатӣ кор мекунанд онҷо, яъне ки дар штат ҳастанд ва кор мекунанд.
саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. бо ин ном аввалтар аз ҳама либосеро ки дорои сарпӯш буд ине ки муаррифӣ мекарданд ё ҳамин гуна либосе ки дорои сарпӯш буд ин гуна ном дошт ва онро рӯҳониёни католик мепӯшиданд. ва дар охири асри 18 бо ин ном хуб як машғулият як саргармии дигара ифода мекарданд. шумо бигӯед ки миёнаҳои асри 18 он рӯҳониёни католик либосеро ки мепӯшиданд чӣ ном дошт? ин номи фавқулода фаромӯшшуда нест, як номи маъмулӣ аст ва ҳоле ҳам ҳаст. марамад як дақиқа вақт фикр кунед. ҳамин капшон я бо қати қурбон шумдем чӣ ном гирифта буданд? ба капшон ягон ҷашни дига аст? Не, ҳамн капшон дар ҳамн асри 18 мега чӣ шед? яъне ки як ҷашни дига баъдтар баъди асри 18 ба як машғулият табдил ёфт. не ҳамн машғулият ҳам ҳамн ном авай мекунанд. чӯбу ай чӯб пластмас пластинка чӣ шуда метавонад вақти чӣ нафаҳмидем гаранти саводо қимшнесем маскарад аст ай чӯб пластик бози чӣ бозӣ ҳамин католик я ҳамин католик худаш ба маънои капшонка қати омадаи бошад мумкин дар ягон ҷой дига ягон варианте мешавад ки ягон саргармӣ ба ҳамин пайдо шудагӣ бошад. як либоси капшондора я ном гирифтагӣ будем як бобаи бози дига чӣ ном дошт ба фикрмон метавонем мешад ҷавобшо ёфта қин нест ҷавоб. нест фикр як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? вариант аст тарам рови вариант мутаассифона надорем. ягон пешниҳод нест. чӣ ном дорад он? як машғулият як саргармӣ ҳози ҳам ҳаст ҳамон чиз. як чӣ гӯям машғулият як саргармӣ як бозӣ ҳоле ҳам ҳаст ки ҳамин гуна ном гирифта мешавад ва ҳамин гуна ном дорад. хуб дар миёнаҳои асри 18 ҳамин гуна баъзан ҳатто либосҳои ки барои ҷашнҳову маскаратҳо мепӯшиданд ин гуна ном мебурданд. хуб вале аввалтар аз ҳама ин либос дорои сарпӯш буд ё капюшон ва онро рӯҳониёни католик ба бар мекарданд. чӣ ном дошт он либос? масалан либосе ки онро дар рӯзҳои бороне мепӯшанд ина чӣ мегӯянд? макинтош мегӯянд. макинтош мегӯянд. аммо ин дигар ном дорад ва шумо оли меёбед. ман барои шумо кӯмак карда истодам ки чизе ба ёдтон биёяд. ба ёдатон омад ягон чӣ? не. дар ҳамин ҷумҳурии худ монози ҳамин дилгармӣ ҳамн бозӣ боша. дар баъзе ҷоҳо ҳар бегоҳ ҳаст ин бозӣ ва ин бозӣ ном дорад чӣ? не ҳар бегоҳ не дар баъзе ҷо ман дар назар дорам бисёриҳо шавқ доранд қатор мечинанд донаҳоро чӣ ном дорад? не қатор мечинанд донаҳоро қатор мечинанд пушти ҳам бо истифода аз рақамҳо. чӣ бозӣ аст он? шумо ғайр аз компютербозӣ дига бозиҳоро надидем? дамино астин. дамино ҳамон либос ҳамин гуна ном дошт. дамино ном дошт. домино. саволи рақами 9. ин саволро мешавад гуфт ки осонтарин савол дар ин блок аст ва умедворам ки бе истифодаи вақт ба он ҷавоб медиҳед. инҷо гап дар бораи гази моеъ меравад ки дар хонаҳо истифода мешавад ва дар бораи як пайвастагии органикӣ меравад ки
ба он ҳамроҳ карда мешавад. шумо баъд як дақиқа ёбед ки чаро баъзе пайвастагиҳои органикӣ ба гази моеъе ки дар хонаҳо шумо ҳам истифода мебарен ҳамроҳ мешавад. марҳамат, як дақиқа вақт. як бор дига ки шумо чӣ навиштен? Ку навиштатон як бор хонен? гази моеъӣ дар хона истифода мебаранд ки ба он як моддаи органикӣ илова менамоянд ки мақсад барои чӣ ҳамун моддаро як модда не, як баъзе пайвастагиҳо соединение, баъзе пайвастагиҳои органикиро илова мекунанд ба ҳамон гази моеъе ки дар хонаҳо шумо ҳам ҳар рӯз истифода мебарен. як пайвастагиҳо бо баъзе пайвастагиҳоро илова мекунанд, ҳамроҳ мекунанд. чаро дар худи газ илова мекунанд ё ки дар ва ягон асбобаш гуфтем ку ба гази моеъе илова мекунанд, ба худи гази моеъе ки дар хонаҳои шумо ҳаст, дар баллонои газӣ. марҳамат, фикр кунед ва ба ин савол умедворам баъд як дақиқа ҷавоб меёбед. муҳтарам ровӣ ба ин савол Раҳимов Асадулло ҷавоб медиҳад. вақта қатъ мекунем. марҳамат. гази оксиген ҳамроҳ мекунанд. ҳамроҳ мекунанд? барои хушрӯ дар гирифтан шуд. саволи мо камакак дигар хел буд, агар шумо навишта бошед. саволи хел буд ки чаро он пайвастагӣ ё баъзе пайвастагиҳои органикиро ба гази моеъ ҳамроҳ мекунанд. чаро ҳамроҳ мекунанд? хуб, марҳамат, кадом варианте ки шумо қабул кунед ё пешниҳод кунед, мо онро қабул мекунем. марҳамат. дар ин ҷо муҳтарам ровӣ боз варианте ҳаст ки масалан агар дар ҳамун газ ягон модда илова накунанд, газ аз худ як бӯе хориҷ мекунад ки одамро мисол ба беҳушавӣ ҳатто ба марг мерасонад. ва барои ҳамин як модда илова мекунанд ки газ одама ба марг намерасонад. не фақат як дақиқа ангишт хатир капитани команда, амтарӣ мекунад. шумо фақат як нафара гӯед ки ба саволи мо ҷавоб диҳанд. одам гуфт ки дамаш оксиген мақсад ки хуш мекунанд, барои ки оксиген барои саломатии одам фоида дорад. марҳамат. як нафар барои на хушрӯ дар гирифтани аммо шояд ҳаво барои хуб дар гирифтани газ ба он чӣ илова мекунанд? оксиген илова мекунанд. кадоми шумо химияро бисёр хуб медонед? химияро бисёр хуб кадоми шумо медонед? сорбон. марҳамат. карӣ чӣ ҷавоб доред шумо? вариант пешниҳод намуда ҳамин хел ки мисол газ агар худ мисол хориҷ шавад дар муддат мисол одам беҳушавӣ мерасонад ҳатто ба марг, не ки ин дар инҷа мисол моддаи органикӣ дар он пайваст мекунанд ки пайвастагиҳои органикӣ гуфтем. бале ки ҳамун шояд мисол чӣ кам шавад, ҳамун бӯи ва ё ки ҳамун заҳрнокӣ ҳамун газ камтар шавад. заҳрнокиаш кам шавад ё бӯш кам шавад? чизи оддӣ бошад шояд аммо барои дар гирифтани хуб дар гирифтан. хуб, капитани команда, кадом ҷавоба қабул кунем? шумо ҷавобҳои комилан нофаҳмо пешниҳод мекунед ки бовар кунед ман ва бинандаҳои мо ҳам фикр мекунам нафаҳмиданд шумо чӣ гуфтед. биёед як бор тамоми фикротонро ҷамъ кунед ва капитани команда шумо худатон пешниҳод кунед ё ба ягон кас مثلا سپارش دین که پیشنهاد کنن فقط فهموتر که ما فهمیم چی میخواستن. مثلا نمکک پیشنهاد کردن که زهرناکی و بو یک چیز است لیکن یک چیز نیست آخه. بو دیگر چیز است، مثلا بو پارامترهای دیگری گاز دیگر چیز است. مرحمت. سوال این گونه بود که چرا дар гази моеъ ки дар хонаҳо шумо истифода мебаред баъзе пайвастагиҳои органикиро ҳамроҳ мекунанд? чаро? муҳтарам ровӣ, марҳамат. мо ҳамаи фикра дар умум ҷамъ кардем. чунин пешниҳод мекунем ки
ҳамин барои ҳамин газ хуб дар гирифтан, яъне ки пайвастагии оксигенро айна ки дохил мекунанд ба ҳамин ва инчунин барои ба саломатии инсон ягон бӯ набаровардани қобилияти бӯи зарарнокии бӯяшро гум кардан оксиген хуш мекунанд. Ҳамин ха. оксиген хуш мекунанд, илова мекунанд Бале. ки бӯи газ гум шавад. Бале. хуб, иҷоба қабул мекунем. мо ин ҷавобро қабул мекунем. Касе норозӣ аст аз ҷавоби шумо, не? Сорбон газдан. кадом ҷавоба қабул кунем? инҷо гап дар бораи гази моеъ меравад ки шумо дар хона бо он хӯрок мепазед, ку хӯрок мепазед, чой меҷӯшонед, хӯрок мепазед. хуб, гап дар бораи ҳамин гуна гази моеъ меравад. хуб, гап дар бораи гази моеъ меравад ки шумо ба мошинатон онро ки пур мекунед дар мошинатон. хуб, вазифаи ҳамон пайвастагии органикие ки ба ин газ ҳамроҳ мекунанд чӣ аст? аз чӣ иборат аст вазифаи онҳо? барои хуб сӯхтан. яъне ки агар ҳаво набошад намесӯзад, не? бензин ҳам ҳамин гуна аст, агар ҳаво набошад намесӯзад. хуб, офарин, офарин, офарин. вале ҷавобатон инҷо нодуруст аст. гап дар сари он меравад ки худи ҳамин газ умуман бӯ надорад. медонед? бӯ надорад. ва барои он ки ҳоло шумо мегӯед ки бӯи газ пайдо шуд, ин ҳамон бӯи пайвастагии органикӣ аст, меркаптанҳо, хуб адарану бӯ баъзи чизои дигар ки ба газ ҳамроҳ мекунанд то ҳамон бӯ пайдо шавад ки шумо ихроҷ шудани онро, хориҷ шудани онро фаҳмед. худи он газ асосан бӯй надорад. саволи рақами 7 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 2010 буд ва бахшида ба як ҷашн, ба як сана дар ишораи ё дар логотипи сегменти русии Википедия сурати ними он мева пайдо шуд. дар логотип ё ҳамун ишораи сегменти русии Википедия сурати ними он мева пайдо шуд. чӣ мева аст? чаро ними он мева пайдо шуд? соли 2010 буд, бахшида ба як сана, ба як рӯйдоди муҳим ки ба сегменти русии Википедия иртибот дошт. дар логотипи он сурати ними мева пайдо шуд. ин кадом мева аст ва чаро ними мева? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. айфон соли 2010 пайдо шуд? айн пеш набуд? не, шояд ба хотири 5-10 солагӣ ҳамун шуд. бахшида ба як сана. себ ё қалам да як ба чӣ сабаб ҳамун себро хеле монанд сабаб гуфти сай нимши вайш ҳози амин истеҳсолкунандаи айфон ки буд намудаме ки мақсад ҳамин чиза ёди шумоагӣ ака вақти ӯ фикри ӯ акада нестай фикри ӯ ба кадом маъно ки мумкин бахшида ба ҳамун ягон ҷо чанд солагӣ ҳамун ҳамин логотип пайдо шуд. чӣ гуфт? Россия? баъзе каналҳои телевизионӣ ҳастанд ки намизод қаламфарта нимиш. не кадом сол деги ҳамун шахсият иҷа меваи нимпурро ҳам якта себай тамом дига ягон фикр дастан шумо нест? себай? не ҷавоб себ асту мақсад бахшида ба чӣ? кадом меваи гуфт? себ.
барое ки шояд аммо ягон чи 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат. дар ин ҷо ҳамин аъзои раста ба хулосае омаданд ки себ шояд ҳамун айфон бошад ки мисол ним парраи себ бошад, аммо сабаби пайдоиш сабаби он яъне ки дар ягон бахшида ба ҳамун ягон 5-солагӣ ё 10-солагӣ гуфта мисол даргузашт ё мурдани яъне сурати чӣ аст он? сурати себ. Себ, ними себ. Чаро ними себ? ҳамо чи гузашт не аммо ё истеҳсолкунанда ҳамо чиз аз дунё мегузарад ба ҳамон хотир ё ки ҳамо аломат ҳамо хеле барои ҳаморо мегиранд. Не ин сабаб дорад ки чӣ ба ними себ ягон себ на Хуб, яъне ҷавоби шумо ин аст ки себ буд он, ҳамин тавр? аниқ нодуруст. ҳамин тавр? Аниқ нодуруст. хуб, ин ҷавобро қабул ин ҷавобро қабул мекунем ва бояд шуморо хурсанд кунам ман албатта ва баъди ин гап албатта шумо хурсанд мешавед, бозӣ тамом мешавад. ин фикр мекунам шуморо хурсанд мекунад, аммо ҷавоби шумо дуруст нест. инҷо гап дар бораи лиму мерафт, лимон. шумораи яъне ҳамон статьяҳо ё мақолаҳое ки дар сегменти русии Википедия буд ба 500 000 расида буд ва аслан миллионро мегӯянд лимон баъзан бо лаҳҷа ва ин ним лиму буд, яъне 500 000 ҳамин чиро ифода мекард. хуб, бинандаи азиз, ин гурӯҳ ном дошт ҳамадон ва бозии мо ба охир расид. умедворам ки хуб тамошо кардем ва ҳамчунин фиристодани саволҳои ҷолибро фаромӯш намекунед. субҳон ҷалилов будам. То нашри дигар комёбу муваффақ бошед.